масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода барои сазовор истиқбол гирифтани Наврӯзи байналмилалӣ омодагии ҷиддӣ мебинанд. Занҳову модарон ба омода кардани сумалак тайёрӣ диданд ва мардҳо бошанд ба корҳои тозагиву ободонии гирду атроф машғуланд. муборак сабзаву борон, муборак бод Наврӯзӣ, муборак шодии ёрон, муборак бод Наврӯзӣ. чиқдре ки мо шумо огаҳӣ дорем, имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон фасли баҳор ҳукмфармо аст ва мардум ба тайёрии пурра бо ҷашни Наврӯз омодагӣ дида истоданд. мо ҳам тасмим гирифтем ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ҷашни Наврӯзро бо як шӯҳкӯҳу шаҳомати калон ҷашн гирем. дар муассиса ҳамаи гирди атрофи муассиса сабзонида шудааст ва омодагӣ ба иди Наврӯз аз мондани гандум, яъне донаи гандум ба хотири сабзаи суманак гузошта шудааст, ки мо қариб 100 кило гандумро дар худи дуруни ошхонаи муассиса ба миқдори дарозиаш қариб 5 метр сабзаи суманак гузоштаем, ки аллакай барои тайёр кардани суманак омода шудааст. ва чиқдре ки мегӯянд 900 рӯзи ободонӣ, мо ҳам аз ҳамин истифода бурда тамоми гирди атрофи муассисаро ба ҷашни иди Наврӯз омодагӣ дида истодаем. дар рӯзи иди Наврӯз тайёриҳо ба ҷашнҳои фарҳангӣ ва консертҳои фарҳангӣ рафта истодааст. Суманак хайли сабзӣ мегем, рамзи баҳора, ки барое ки ҳамин ҷашни Наврӯз мо ҷашн мегирем, ҳамин суманака тайёр мекунем, ки ҳамин падар маву ҳамамон ҳамин ҷашни Наврӯз ҷашн мегирем, суманак тайёр мекунем, гандума мегирем, дар мешӯем, тоза мекунем, дар бакҳо тар мекунем, 32 рӯз места бо мегирем, тид мекунем, дар рӯи тахта, дар рӯи лагана табақа чизе бошад, тид мекунем, ов мезанем ки савз шава, баъд мегирем, тайёр ки шуд ина мегирем, дар чиё оғриқ мечикем, бо суманак медозем дар дегоҳҳо, дар бакҳо бо суманак медозем, тайёр мекунем, баъд ба мардума тақсим мекунем. бояд гуфт ки шогирдони таълимгоҳи мазкур барои гузарондани чорабинии фарҳангӣ низ омодагӣ диданд. хонандагон шеърҳои баландмазмуни худро дар васфи баҳору Наврӯз тайёр карданд. Наврӯз омад, лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошою дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дил ман аз қафаси танг баромад. наврӯзи имсоларо аҳли устодон ва шогирдони таълимгоҳи мазкур бо шукӯҳу шаъомати хоса таҷлил карданиянд.